ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои биз, гӯспанд, қишқор, така, бизи очабачаи бародаро, ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. дастгирии худро фаромӯш накунед. Як дона лайка барои хотири пешравии канали мо биҷиқед бародаро. ҳатман як комментария бинависед ва дар шумо чизе ки маъқул бошад дар комментария бинависед. иншоалло мо баҳри шумо пешкаш мекунем. ҳазор раҳмат барои ҳамаи дастгириётон. худо нигаҳбонтон боша. видеои имрӯзаро мо сар мекунем. худо нигаҳбонтон боша. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед бародарои азизи ман. ина бародаро биз ира чанд гуфти яка 600 сомонаш мегиша. бизи модар и калонаши якним қати бачаша оча бачара якним азор сомони мега. оча бача ина қати бачаша якним ина ҳаст бачаша о камера тайса кумо ина ё ҳамаш қишқорам бародаро 1000 сомиш мега. қишқоро ё шакам як сола ба фимштаги нестан ё 4 моҳа 1000 сомони шумо бозор ягон нарх карбо бозор да 700 800 кайсас шу дақиқа розӣ нестан будани шумо 1000 сомони шумо ё шакам бародаро ина бародаро биз ина чанд ка яка 450 сомониш мегирад. биз ёши сафедаш чанд 500 сафеда 500 сомон мегирад. ишчи 650 ина гӯспандора 1300 сомониш мегирад. гӯспандора 1300 сомон. ишчи яка иша 600 сомон. сияҳаши сияҳшам 650 бародаро. ё бо савдо мешавад. такая ина такара чанд яка 700 сомониш мега. такай фарби 650 мешавад. 650 сафедаш 1000 бишам такая ай сирай бизи сир иша 1000 сомон мега. иша 650 сом фарби 20 кило аёфта иша 1000 сом мега. иша 650 барои те рафтан шашини буде мекунад. иша чанд ка яка 850 сом бигъза и такая такая бародар 850 сомон бо савдо мешавад. салом алейкум теро мекунад. не ина бародаро така я чанд яка 650 сомон мега. такара 650 мега. ёш биза ёшам 650 ёш мода бизи мода иш така 650 иш мега. не 650 сомиш диташ бизи модан иш така на бародаро иш такая иш бизи мода 450 сомиш мега. 450 охиру сенаш мега 400 мешавад. иш така ишам 400 мешавад. иш мода ҳа иш нара иш мода иш нара бародаро 450 сомиш мега. 400 ҷой мешавад. 100 сомиш камол. ира чанд ка яка чанд шай 350
350 сомонаш мегӯяд. Ёша 400. бародаро қишқор нархо шондия накам ҳамашо 2300 мега, иша 2500 бародаро, иша 1500 сомон мега. нарх навои қишқор бародаро, иша 1500 сомон, иш 2500 сомонай, ёш 2300 мега ёша. Қишқорои фарди бо қидаги бародаро. Ираби қарона места. Ина бародаро қишқор ҳардиша 1500 мега, ҳардиш 3000 сомон. Қишқорои фарди 1500 сомониш мега. Қишқорои фарди созам бародаро, мастон бинед. иша махтай бузака чандай буза 600 сомон мега. буза 600 сомон мега. қишқора не гуфтаи нарх навора бифаҳмем ё чандия нака чандия 450 бо савдо мешавад. Ина бузиман такайдаш такайш 500 сафед такай 550 сомон мега. ош модан 450 ёш бузан 450 така 550 номрош набути ина буза 450 карактия бигира буғиза 450 буғазай бародаро. این ذاتی فیلیپین این نمرو چایا و شیر و روغن هم شده گیا номро чандан гап зан? نمرو 723 1595 93 сар 93 723 1595 1595 ина бародаро зан зане буғазай гуспанди буғаз арзон менам ветият خورم و شیر و روغن هم شده ина бародаро нархи навол ина бародаро такача 350 сомонин додаги шунеста гози 350 сомон мега метон 350 сомони шумо یک خواه مست خطا یه حرکت 350 сомон шумо دیچ کولا 350 сомон иша чанд ки ака 350 ишам 350 сомон نمرو تلفن تقفیز زنگ 350 сомон мега иша майдош дугуни кам 350 сомони 600 сомонш мега. оча бачара якни мазор иша чам кияка фруш нест. оча бача якни мазор сомония 600 сомон.